салом ба бинандагони бениҳат гироми радио Озодӣ. Соат ба вақти прагада ҳаст ва чун ҳамеша ман дар ин вақт барои шумо сархати хабарҳои рӯзро мегӯям бо умеди он ки баъд аз 30 соати дигар дар барномаи хабарӣ моро тамошо кунед. Саргардонӣ кай поён меёбад? Албатта бо таваҷҷӯҳ ба доғ шудани мавзӯи интиқоли пул ба Тоҷикистон мо имрӯз низ дар барномаи хабарӣ роҷеъ ба ин мавзӯъ гузориш хоҳем дошт. То имрӯз 80% муҳоҷирони тоҷик барои фиристодани маблағ ба Тоҷикистон аз хадамоти залатаи корона истифода мекарданд. Зоҳиран ҳоло Бонки миллӣ мехоҳад ширкати Юнистримро маъмултар кунад ва ба ин хотир раҳбарияти ин ширкатро ба поин овардани ҳаққи хадамоташ моил кардааст. Вале аксарият хостори барқарор шудани кори низомҳои қаблӣ ба мисли залатаи корона ва маниграм ҳастанд. Тавре гуфтем 3 соат баъд дар ин бора дар барнома суҳбат хоҳем кард. аз баргаштан ба қисми низомӣ сирко хӯрданро авлотар донист. Дӯстони ҳарбии минтақаи Кӯлоб як афсари қисми ҳарбиро боздошт кардааст. ӯ ба сӯистифода аз мақом муттаҳам мешавад. Боздошти капитан Файзулло Раҳимов баъди он сурат гирифтааст ки як сарбози зердасташ сирко хӯрда ва ба бемористон афтодааст. ҳодиса рӯзи 2 декабр ба вуқӯъ пайвастааст. Пизишкон тавонистанд сарбози 22 соларо аз марг наҷот бидиҳанд. тафсилотро дар барномаи хабарӣ бароятон хоҳем гуфт. муҷрони меҳнатии тоҷик ки бо мошинҳои Русия вориди Тоҷикистон мешаванд муҳлати 15 рӯзаи пешбинишуда барои будубоши воситаҳои нақлиётии худро дар кишвар фурсати кам дониста хостори дароз намудани чунин муқаррарот шуданд. Чанде аз муҷрони меҳнатӣ гуфтанд муҳлати ками иҷозаи ҳаракати мошинҳояшон дар Тоҷикистон боиси хароҷотҳои зиёдатӣ низ шудааст. масъулини хадамоти гумрукии Тоҷикистон мегӯянд муҳлати 15 рӯза бар асоси қарори ҳукумат амалӣ мегардад. чуну чароро дар барномаи хабарӣ хоҳед дид. ва имрӯз гузорише дорем аз буҳрони энергетикӣ дар Узбекистони саршор аз гази табиӣ ки боиси эътирозҳои сокинон шудааст. дар баъзе аз минтақаҳо мошинҳо барои харидани газ ҳатто то 2 рӯз навбат мепоянд. ронандагон бо нишони эътироз муддати шоҳроҳи пайвасткунандаи ноҳияи Гулистон бо Тошкандро низ баста буданд. аммо дар буҳрони ба вуҷуд омада ҳукумат мардумро гунаҳгор мекунад ки гӯё газу барқро беш аз ҳад истифода мебаранд. ва як сокини 22 солаи шаҳри душанбе бо гумони фурӯши тифли навзодаш бо маблағи 1000 сомонӣ боздошт шудааст. мақомоти вазорати умури дохилии Тоҷикистон бо нашри ин хабар гуфтанд ки ин ҷавонзан рӯзи 5 сентябри соли равон дар таваллудхонаи шаҳри Ҳисор духтар ба дунё оварда дар ҳамин шаҳр ӯро бо маблағи 1000 сомонӣ ба як зани 32 солаи ноҳияи рӯдакӣ фурӯхтааст. бино ба иттилои мақомот аз рӯи ин ҳодиса тафтишот идома дорад ва зимнан дӯстони кулли Тоҷикистон соли гузашта аз боз шудани парванда алайҳи 30 нафар бо ҷурми хариду фурӯши одамон хабар дода буд ки аксарият ба харидану фурӯхтани кӯдакон айбдор дониста мешаванд. ва бинандагони азиз боз чанде аз хабарҳои дигар ҳаст ки тафсилоташро фикр мекунам дар барномаи хабарӣ рӯи даст хоҳем дошт ва ба шумо пешниҳод мекунем. умедворем ки моро тамошо мекунед дар ҳамин ҷо дар Озодӣ видео канали мустақими радиои Озодӣ дар YouTube. ба умеди дидори навбатӣ.